салом алейкум, хуш омадед ба канали Ширин Ибронова ҳуқуқшинос. ҳаминро гуфтаниям ки аксарият инсонҳо ба ман савол медиҳанд. Онҳо баъзеаш шаҳрванди Русия ҳастанд, дар Русия зиндагонӣ доранд аз Тоҷикистон, баъзеаш шаҳрванди Тоҷикистонанд, аммо аз ҳайати оилаи онҳо як нафар шаҳрванди Русия аст. зиёд саволҳои гуногунанд. Барои ҳамин ман ба ҳамагон гуфтаниям ки анами сафорати дида истодед Русия, анами бино дар шаҳри Душанбе аст ва консулгарии Федератсияи Русия дар Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд аст, дар шаҳри Душанбе аст, хато накунам дар шаҳри Қурғонтепа аст ва дар шаҳри Хорог аст. ана ҳамин консулгариҳо бояд бошанд, консулгарии Федератсияи Русия. ва ин сафорати Русия рӯбарӯи беморхонаи қарияи боло аст дар шаҳри Душанбе. ҳамагон медонанд ва аксарияти нафароне ки намедонанд савол медиҳанд, аз Душанбе дуранд, мехоҳанд ки ба ҳамон сафорат рафта саволҳои худро диҳанд, проблемаҳои худро ҳал кунанд. мана марҳамат ҳамин бино аст. вақте ки шумо меравед, ҳамун назди ҳамун панҷара ана дар аст, ҳамун дарро звонок дорад, звонокро зер мекунед. вақте ки зер кардед, аз он тараф овоз меяд ба шумо чӣ дар кор. шумо дарро мегӯед ки ба ман юрист дар кор, ҳуқуқшинос дар кор. аз дохили ҳамун ҷа ҳамун ҳуқуқшинос мебарояд ва саволи худро ба ҳамун ҳуқуқшинос медиҳед. чӣ проблема доред, чӣ савол доред. инҷо фақат шаҳрвандони Русияро қабул мекунанд ва шаҳрвандони Тоҷикистонро низ қабул мекунанд. масалан нафарое мехоҳанд ки по программа мана переселени вориди Русия шаванд. анам хеле шаҳрвандо ҳам метавонед ки рафта ба ҳамон юрист савол диҳед. агар ки онҳо гӯянд ки метавонед ба воситаи телефон ба мо дар тамос шавед, яъне ки ҳозир дар пандемия онҳо қабул накунанд, ва шумо метавонед ки бар консулгарии Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе равед. мана бинед консулство Российской Федерации дар шаҳри Душанбе, телефонош ҳаст. ин посолство телефонош, мана бинед ҳам посолство биное ки ман нишон додам, посолство буд, сафорати Русия дар Тоҷикистон. анамун бинора мана суроғаш нишон додам. ана Душанбе, улица Абу Али ибн Сино 29/31, мана индексшам ҳаст. телефоноша диде, мана ҳамин рақамҳои телефон ҳамаш ҳамун сафорати Русия дар Тоҷикистонанд. мана ҳамин рақамҳои телефоное ки дар Тоҷикистонанд. ана ин факс аст. мана ба воситаи факс ҳатто метавонед аз тамоми гӯшаву канори дунё метавонед ариза, дархост, ягон ҳуҷҷат равон кунед, ягон чизе ки пешниҳод дошта бошед ба воситаи факс метавонед равон кунед. мана электрони поштаош ҳаст, ҳамон сафорати Федератсияи Русия дар Тоҷикистон. чӣ хел биноро нишон додам, ана инҷа суроғаву телефоношро нишон додам. консулский отдел, мана консулгарӣ, ин бинед консулгарӣ рақамҳои телефонаш. чӣ проблема бошад, чӣ савол дошта бошед. масалан зиёд нафарон мегӯянд ки мо яке ёки зан ё шавҳар шаҳрванди Русия ҳастем, аммо фарзандони ноболиғ дар Тоҷикистон мондаанд, намедонем онҳоро чӣ хел биёрем, дар хонаи биби бобӣ мондаанд. метавонед пурсед аз ҳамин консулский мана отдел. шумо шаҳрванди Русия ки ҳастед, ҳуқуқ доред пурсед ва ҷавоб метавонед гиред. мана факс ҳаст, метавонед ки ҳатто ягон аризаи ҳуҷҷат пешниҳод кунед. рӯзҳои қабул ҳаст, мана ҳамаи рақамҳои телефон ҳаст. генеральни консулство, мана бинед Российская Федерация в Хуҷанде, дар шаҳри Хуҷанд. нафароне ки аз Хуҷанд манро зиёд занг зада ба телефон мепурсанд. баъзе зану шавҳар ки онҳо дар ҳамин Русия зиндагонӣ доранд, фарзандони онҳо дар Тоҷикистон, онҳо мехоҳанд ки фарзандони худро ба ин ҷо биёранд ва зиёд саволҳо оиди овардани фарзандҳо шуд. ва баъзеаш падару модари пир дар Русия доранд, фарзандон дар Тоҷикистонанд, мехоҳанд назди падару модари пир биёянд. шумо ҳама мана нафароне аз Хуҷанд ҳастед, метавонед ки мана ҳамин рақамҳои телефонро нависта гиред ё ки дар интернет худатон ёфта истифода баред. электрони почта ҳаст, метавонед мактуб нависед. ана бинед ин дежурный телефон аст. ин дежурный телефон шабу рӯз кор мекунад. шаб рӯз кор мекунад, метавонед ки саволҳои худро диҳед. баъд фаромӯш насозед ки тамоми давлат дар дигар давлатҳо сафорат дорад. чӣ хеле ки мана Тоҷикистон сафорат дорад ку дар шаҳри Москав, сафорати Тоҷикистон аст. ва ғайри Москав дар дигар давлатҳо низ сафорат дорад Тоҷикистон. ин ба ҳамаи мо маълум аст. сафорат дорем, мо консулгарӣ дорем, медонем дар Русия дар чандин шаҳрҳош консулгарӣ ҳаст. ҳамунам дар ҳамун Яндекс дар омада нависед ки масалан консулство
Таҷикистон в город Москве или в город Новосибирск ёки Екатеринбург ҳавай дар ҳамин Яндекс занед ҳамаш мебарад суроғаш ва метавонед истифода баред саволҳои худро диҳед ягон проблема бошад. ғайри ман барои гуфтаниам ки вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон баъзе ҳамватанон аз ман мепурсанд ки ҳамин МИД чи аст ё вазорати корҳои хориҷӣ чӣ рол мебозад. бинед ки аксарият одам аз надонистани масалан сатҳи маънавиёт ки паст аст намефаҳманд, куҷо муроҷиат карданашонро намедонанд. вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки ин робитаи байни давлатҳо аст ва вақте ки агар шаҳрванди Тоҷикистон дар хориҷи кишвар қарор дорад, ҳуқуқ дорад ба ҳамин вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар ҳамон интернет агар дар Яндекс дароед нависед ки вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон или ба русия агар нависед ҳамон мебарояд, саҳифааш мебарояд. мехоҳед ба тоҷикӣ, мехоҳед ба русӣ, ба англисӣ навистан, ин ҳуқуқи шумо. мана бинед ки тамоси фаврӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷа, ҳатто ба тоҷикӣ мана нависед. мана бинед вазорати корҳои хориҷӣ гуфтема, вазорати корҳои хориҷӣ мана бинед телефон, ана ҳамин рақамҳои телефон бинед, қабулгоҳ ҳатто метавонед мана сароясати консулӣ, ана ҳамин рақамҳо қатъи занг занед, ба тамоми саволҳои шумо бояд ки ин вазорат ҷавоб диҳад, чунки шумо дар хориҷ ҳастед, дар Русия ҳастед ё дар дигар давлат ҳастед, ба ҳамин рақамҳо шумо агар занг занед, ба тамоми саволҳои шумо бояд ҷавоб диҳанд. мана сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия, яъне дар шаҳри Москав ҳаст ку, ана бинед рақамҳои телефонаш, ман ҳамин рақамҳои телефоне ки сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Москав ҳаст, ана ҳамин рақамҳои телефон аст, метавонед занг занед, саволҳо диҳед. ва консулгари генералии ҷумҳурии Тоҷикистон мана дар Екатеринбург, мана рақамҳои телефонаш, нафароне ки дар он тараф зиндагонӣ доранд дар Екатеринбург, метавонанд ки ягон проблема шавад, ягон мушкилӣ шавад, ба ҳамин рақамҳои телефонӣ занг зананд, саволҳои худро диҳанд. ва фаромӯш назоред, мана дар Уфа ҳаст, дар Қазоқистон ҳаст. вақте ки ҳамин саҳифаро ки ёфтед, ҳамаш ҳаст. дар кадом давлати шумо бошед, ҳамҷа сафорати Тоҷикистон ҳаст. мана Беларус, Қирғизистон, Азарбайҷон дидед, Туркманистон, Украина, Ӯзбекистон. чӣ проблемае ки дар ҳамон давлате ки шумо бошед савол дошта бошед, оиди ҳуҷҷатгузорӣ, оиди рафтан, марҳамат ба ҳамон шаҳрҳо, мана бинед ба сафорати Тоҷикистон дар ҳамон шаҳрҳо метавонед ки шумо дар тамос шавед. мана Арабистони Саудӣ, мана бинед Афғонистон, Қундуз, Мазори Шариф, Файзобод, Қувайт, дидед мана Қатар, мана Мисри Араб, дидед мана Покистон, дидед Туркия, мана Стамбул, Ҳиндустон, Хитой, телефоношон ҳаст, дидед Ҷопон, Исломии Эрон, Австрия, Белгия, мана Британияи Кабир, Олмон, Фаронса, мана дидед Швейтсария, Америка, мана Созмони Милали Муттаҳид. хулас дига мана Япония, яъне ки Тоҷикистон дар бисёр давлатҳо сафорат дорад, консулства дорад. барои ҳамин ба чунин саволҳое ки оиди ҳуҷҷатгузорӣ, оиди рафту омад, оиди аз фарзандонро бурдан овардан, ноболиғ бошанд, метавонед ки ба вазорат, шумо вақте шаҳрванди ҳамон давлат нашуда бошед, агар вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистони худамон занг зада тамоми саволҳотона медиҳед ва онҳо уҳдадоранд ки ба ҳамон саволҳои шумо ҷавоб диҳанд ба рақамҳои телефон, мана ҳамин телефон қатъи. агар шаҳрванди Русия бошед, яъне дорои ду шаҳрвандӣ бошед, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия, ва шумо метавонед ки ба ҳамон сафорати Русия дар Тоҷикистон, ба консулгарӣ ки Худжанд ё ки Душанбе ё ки Хатлон, агар хӯрок ҳозир кор карда истода бошанд, занг мезанед, саволҳои худро медиҳед ва ҷавоб мегиред, сарсону саргардон намешавед. барои ҳамин ман ба шумо фаҳмондам, метавонед интернетро истифода баред, метавонед ки мана ба воситаи интернет аз тамоми давлат ба сафоратҳои Тоҷикистон дар ҳамон давлат дар тамос шавед ва маслиҳат пурсед, проблемаҳои худро ҳал кунед. видеоро ки дидед лайк монед, то ки видеоро дига ҳамватанони мо бинанд, онҳо низ истифода баранд. ба канали мо обуна шавед. мин баъд боз
дар барномаи дигарам оиди дигар сафоратҳо гап мезанам. саломат бошед.